салом дӯстон, дар олами футбол ва ҷаҳон рӯйдодҳо зиёданд. Хабарҳое ки бояд дар рӯзҳои наздик tasdiqi худро ёбад ба таври кӯтоҳ чунин аст. Дастаи хуҷанд аз он тарафи уқёнус аз Америкаи ҷанубӣ он ҷое ки Бразилия ва Аргентина аст бозингари нав даъват мекунад. Мо дар бораи ин трансфер ки агар расмӣ шавад дар видеои оянда мегӯем. Килиан Мбаппе аллакай бо Реал шартнома бастааст. Танҳо расман бояд эълон кунад ки мо ҳам инро интизор. Ҳоло ҳам Челси дар ҳамон вазъият ки ояндааш рӯшан нест қарор дорад. Дигар хабарҳои муҳим дар видеои имрӯза ҷой ёфтам ва ман қаблан аз шумо як хоҳиш мекунам дӯстон. Бисёри одамон ба канал обуна нашуда видеои моро тамошо карда мегузаранд. Чӣ мушкил ба тугмаи подписатсия як бор зер кардан. Ба зангулаам пахш кунед то ин ки аз видеои нави мо бехабар намонед. Мо бошем сар мекунем. Бародарон, Лигаи Чемпионҳо давом дорад. Моро давоми бозиҳои яккашниҳоӣ интизор аст. Бенфика дар майдони худ бо Аякс мусовӣ кард бо минатдории голи Яремчук. Нигоҳ накарда ба ин дастаи амстердамӣ фаворити асосӣ ба ҳисоб меравад. Аммо бозии асосии тур дар Олд Траффорд хоҳад гузашт. Юнайтед ва Атлетико низ дар бозии якум голишавандаро муайян накарданд. Оё Роналдо метавонад ки Симеонеро боз аз Лигаи Чемпионҳо паронад? Тамошои бозиҳоро бо 1x метавонед ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз соми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. шаби гузашта дар чемпионатҳои аврупоӣ бозиҳои сергол сурат гирифтанд. Дар баробари ин чанд бозие буданд ки дар онҳо мухлисон шоҳиди голҳои зиёд нагардиданд. Аз бозии Англия оғоз мекунем. Дар ин кишвар Челси бо дастаи Ньюкасл рақобат кард. Бозӣ то дақиқаҳои охир бо натиҷаи 0-0 ҷараён дошт. Хаверс дар дақиқаи 89 ба задани гол даст ёфта ҳисобро 1-0 намуд. Бо ин бозингари олмонӣ пирӯзии дастаашро бар Ньюкасл таъмин кард. Дар рафти ин рақобат довар қарорҳои хеле баҳсбарангез бароварда буд ки дар сомонаҳои иҷтимоӣ баҳсҳои зиёдро ба миён оварданд. Ҳамчунин ҳукми қатл додан ба 81 нафар дар Арабистони Саудӣ ба ин бозӣ дахолат кард. Тавре медонем Ньюкасл акнун дастаи арабҳост. Баъд аз бозӣ аз сармураббии даста Эди Хау дар ин бора пурсон шуданд. Ӯ дар ҷавоб гуфт ки ман фақат дар бораи футбол хоҳам гуфт. Бозии дигар рақобати дастаҳои Арсенал ва Лестер дар майдони хонагии лондониҳо буд. Арсенал аз оғоз фаворити ин бозӣ ба ҳисоб мерафт. Лондониҳо ин статусро дар бозӣ тасдиқ карда тавонистанд. Бозӣ ба пурагӣ таҳти назорати шогирдони Артета қарор ҷараён дошт. Лондониҳо як гол аз ҷараёни бозӣ ва як голи дигарро аз пеналти зада бо ҳисоби 2-0 дастболо шуданд. Баъди ин зафарёбии Арсенал дар чоргона боқӣ монд. Саутгемптон ба таври янгумавӣ дар ин давр аз Уотфорд бо ҳисоби 2-1 мағлуб шуд. Дастаи Ҷерард Астон Вилла дар Лондон аз Вестхэм бо ҳамин ҳисоб ноком шуд. Ҳамчунин Эвертон зери роҳбарии Лемпард ба худ то ҳол наомада аст. Ин навбат Вулверхэмптон бо голи зебои Рубен Невеш бар Мерсайдҳо дастболо шуд. бозии дигар бо як ҷумла шаҳр дода мешавад. Лидс дар мубориза баҳри боқии Норвичро бо натиҷаи 2-1 шикаст дод. Дар Бундеслига бозии дастаҳои Боруссия Дормунд ва Армания барои мухлисони дастаи шаҳри Дормунд муҳимияти хуссаи худро дошт. онҳо дар майдони худ ҳамеша ғалаба талаб мекунанд. ин навбат бозингарони Боруссия тавонистанд ин чизро барои мухлисон таъмин кунанд. ягона голи Волф ғалабаи дормундиёро таъмин кард. муборизаи Интер барои дифои қаҳрамонӣ дар Италия идома дорад. Миланиё баъд аз ғалаба бар Ливерпул ки ба онҳо ҳеҷ кӯмаке накард ба шаҳри Турин рафтанд. дар ин шаҳр шогирдони Инзаги бо Торино бозиашонро доир карда бо як имтиёз ба Милан бармегарданд. бозӣ бо натиҷаи 1-1 поён ёфт. дар ин рақобат Интер маҷбур шуд ҳисобро баробар кунад чун ақибмонда буданд. агар Нерадзури чемпион шудан хоҳад бояд бар дастаҳои миёнаи ҷадвал ғолиб шуданро хубтар омӯзад. дар Фаронса ПСЖ бо дили ғамгин пас аз афтидан аз Лигаи Чемпионҳо бо Бордо бозӣ карда бо ҳисоби 3-0 зафар ёфт. голҳоро Неймар, Мбаппе ва Передес ба сама расонданд. Барселона 4 гол заданро ба ҳукми анъана даровардааст. баъд аз натиҷаи 0-0 бо автобуси туркӣ бо номи Галатасарай мухлисони Барса мехостанд дар Камп Nou ид шавад. футболзони Барса ин ҷашнро барои тарафдорони худ ташкил намуданд. онҳо боз 4 гол заданд. ин навбат дар нақши дастаи дилсӯхта Осасуна буд.
Модрич дар зарфи беш аз 10 соле ки дар сафи Реал Мадрид бозӣ мекунад, борҳо собит кардааст ки ин бозингар дар сатҳи баландтарин қарор дорад. Новобаста ба сину соли худ дар рақобатҳои Лигаи Чемпионҳо бар зидди дастаҳои беҳтарин Модрич маркази майдонро ҳамеша таҳти назорат қарор мегирад. Мисоли охирини ин гуфтаҳо бозӣ бар зидди ПСЖ мебошад. Дар Реал айни ҳол яке аз масъалаҳои асосии шартномаи нави Модрич аст. муҳлати қарордоди кунунии нимҳуатгари хорватӣ тобистони соли ҷорӣ ба анҷом мерасад. Гуфта мешавад ки клуб ва бозингар дар сатҳи шифоӣ ҳамаи масъалаҳоро тахт карданд, аммо шартнома то ҳол имзо нашудааст. ин ҳолат диққати абардастҳои аврупоиро ба ин масъала бештар кардааст. онҳо омодаанд ки Модричро бо оғӯши гарм пешвоз гиранд. дар Мадрид муҳимияти Модричро барои даста хуб дарк мекунанд. аз ин рӯ барои шартномаи ӯ ҳамаи корҳоро анҷом дода истодаанд. гуфта мешавад ки танҳо чанд коғазбозии дигар мондаасту ин мавзӯъ ҳалли худро пайдо мекунад. бозингари 36сола мақсади мондан дар Мадридро дорад, вале ин аз даста бештар вобаста хоҳад буд. Реал тобистони соли ҷорӣ бо чанд бозингар дақиқан падруд мегӯяд, вале Модрич яке аз онҳо нахоҳад буд. худатон қазоват кунед дӯстон, барои чӣ ӯ бояд равад? сину солаш ба ҷои расидааст. 1-2 соли дигар дар Мадрид худро мисли моҳӣ дар об эҳсос карда, пас он бо сари баланд пойафзолҳои худро ба мех меовезад. мухлисони дастаи ПСЖ дар ниҳояти кор ҳам аз Неймар ва ҳам аз Месси безор шуданд. агар қаблан танқиду фишорҳо куркурона дар шабакаҳои иҷтимоӣ дида мешуд, ҳамакнун тарафдорони дастаи шаҳри Париж дар варзишгоҳ ба ҳангоми бозӣ рӯшод бозингарони бразилӣ ва аргентиниро танқид мекунанд. дар бозии даври 28-уми Лигаи 1 Фаронса дастаи ПСЖ бо Бордо рақобат намуд. дар оғози бозӣ чун анъана барандаи майдон исми ҳамаи бозингаронро мегӯяд ва ҳайати асосиро муаррифӣ мекунад. ҳангоми ба забон овардани номи Неймар, тарафдорони ПСЖ ӯро писари зани бешараф ва паст хонданд. вақте ки баранда номи Мессиро гуфт, мухлисон ба нишонаи ӯ калимаҳои қабеҳ аз ҷумла аблаҳ ва нобакор равон карданд. ҳама ин албатта дар натиҷаи бозии нокоми парижиҳо дар Лигаи Чемпионҳо ба амал омад. баъд аз саф берун шудани ин даста аз бонуфстарин мусобиқаи бошгоҳӣ тӯфони шадид ба сари роҳбарияти даста ва ситораҳои асосӣ омад. аз сегонаи хати ҳамла танҳо Мбаппе аз тарафи мухлисон ҳақорату даштном нашунид. ӯро бо қарсак вохӯрданду бо чапак гусел намуданд. дар шиорҳое ки мухлисони ПСЖ ба бозӣ бо худ оварданд, навишта шуда буд ки Мбаппе дар Париж истад, Леонардо равад. чунин директори варзишӣ лозим нест. ҳатто баъзе шиорҳое буданд ки ба президенти даста Насир Ал-Хелайфӣ тааллуқ доштанд. яке аз лидерони фанбазаи ПСЖ ишора кардааст ки Месси ва Неймар аз вохӯрдан бо мухлисон дида бештар дар ҳафтаи муд қарор доранд. бори онҳо даста ва мухлисон ягон аҳамияте надорад. Неймар новобаста ба ин дар ҷараёни бозӣ ба задани гол даст ёфт, аммо голи задааш ӯро аз фишори мухлисони ПСЖ халос накард. онҳо ҳуштагҳои норозиёнаи худро барои нишон додани нафраташон идома медоданд. тибқи хабарҳо, алорағми ин нокомиҳо дар Лигаи Чемпионҳо, шайхон нақшаи тоза кардани даста аз ситораҳои асосиро надоранд. ба ҳамин тавон дӯстон, бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.